замин. чӣ тавре ки ба мо маълум аст, ин ягона сайёрае аст ки организми зинда дар болои ӯ зиндагӣ мекунад. чаро? бо кадом хусусиятҳои хоси худ сайёраи мо аз дигар сайёраҳо фарқ мекунад? ҷавоби ин савол дар гузаштаҳои дур пинҳон аст. барои дарёфти ҷавобҳо мо бояд ба гузашта баргардем. ҳаёти аввалин инсонҳоро бубинем. ба даруни уқёнусҳои сеҳрнок дароем ва шоҳиди зарбаҳои метеоритҳо гардем. барои муфассал фаҳмидани таърихи сайёраи Замин, мо бояд ба аввалин давраи пайдоиши Замин баргардем. баъдан метавонем фаҳмем ки чӣ ҳодисаҳоро сайёраи мо аз сар гузаронидааст. салом дӯстон, мебаъд шумо метавонед видеоҳои моро дар телеграм канале ки барои шумо дар зери навор гузоштем тамошо кунед.